از اون فاصله ها نامی تو را میگیرم میمیرم من از هزار ستاره ها عکسی تو را روی ماه میبینم من از هزار فاصله. ассалому алейкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман, хуш омадин ҳама каса ба канали ман. иҷода боша пирожни осонаки камхарҷак пешкаши шумо мекунам. маҳсулоташ боша 4 дона тухм, 150 грамм шакар, 100 грамм рӯғани алена дар кораи, 100 грамм сметана дар кораи, 2 қушуқ какао дар кораи, 1 қушуқ разрыхлитель дар кораи, 300 грамм орд дар кораи. аввал тухморо мешиканем, дар коса меандозем, камтарак намак андохта миксеркати лад мезанем. давоми маҳсулотуша якта андохта лад задан мегирем миксеркати. апаҷону хоҳарҷонои ман, раҳмати калон барои комментария, барои лайкҳои мемондагитон. подписчикои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, хуш омадин ҳама каса ба канали ман. ин аҷада боша хамири пирожни мо тайёр шуд. дар лист хушрӯ карда мерезем, шояд дар дараҷаи 250 градус мепазем шуд. занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиаи апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. бисёри занҳои мо дар ғарибия фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. барои забони русиро омӯхтан завқ дар кора, ҳавас дар кора. барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. ин хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. баъди ҳар як моҳе ки дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метиҳад. як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмона рекламаша монда будем. бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. инам иҷода отзифошуна мемонам. бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. чандта апаи хоҳаро раҳматнома навистиянд. даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. 2 рӯз пеш мара гуфт ки апаҷон реклама кунен. видеои охир мондагиотонда мега 80 нафар одам омада буд. беҳтарин дарс метиҳад иродаҷон, марҳамат кунед духтаро. ин аҷада боша духтаро, коржи пирожнии мо пухтак. мемонем камтар хунуки шуд, ба қолобако кати мебурем ша кругли.
از هزار ستاره ها عکسی تو رو روی ماه میبینم من از هزار فاصله ها نام تو رو میگیرم میمیرم من از هزار ستاره ها عکسی تو رو روی ماه در دل جز خیری تو کسی نیست اینجا از کسی نیست منزل کسی نیست چشما جز تو در کسی نیست ин айҷада боша баъди коржакора кругли буридан мо зиёдсиёи гирдакуша мегирему блендер кати майда мекунемша баъди майда каданаш влоги пешинамда барои духтарҷонма торт кадаги будум ай ҳамун сливки педмо зиёдӣ кадаги буд ҳамура зиёдиша гирифтум ма пирожнӣ кардагиум ҳамура сливкира мезанему банан дудона банан дар курдаму банана мегирем хай майда мекунем баъд инами хокаи тайёр кадагимона боша мегирем дар як коса мерезему ай болош кулула буридагиомона мемонем як дона банан мемонему креми тайёр кадагимона гир ба гирдаш ба болош мекунему ҳами хокаи тайёр кадаги кати гирдакуша болоша мепӯшонем баъди тайёр каданаш боша мегирем дар холодильник мемонемша ман ин наворма шав кадаги будум пирожниёма шав тайёр карда будум саҳар гирифтем хӯрдем беҳад ба мазза мулоимак мебиёд ستاره ها عکسی تو رو روی ماه میبینم من از هزار فاصله ها نام تو رو میگیرم میمیرم من از هزار ستاره ها عکسی تو رو روی ماه میبینم عکسی تو رو روی ماه میبینم میمیرم ин айҷада боша пирожниҳо тайёр шудан ай болош шоколад кардагиум камтарак украшат кадагиуму чормағз мондагиум من از هزار فاصله ها نام تو رو میگیرم میمیرم من از هزار ستاره ها عکسی تو رو روی ماه میبینم من از هزار ин айҷада боша ду намуд салат тайёр кадагиум маҳсулотош боша лаблабии опаз картошкаи опаз сабзии опаз бодиринги салюнӣ гӯшти мирғи опазаю сир тухми опаза зилёни гарохаю майонез дар курай ҳамаша якта мондагиуму ай болошон майонез кадагиум дар ҳар як қабатш ай ҳама қабати болошда боша лаблабуя кадагиум кивикати украшат кадагиум болоша баъди кивикати украшат каданаш баъд майонез кадаму ба гарохкати гирдакуша ҳама ҷоша маҳкам кадам салати беҳад бамаза шидаги буд ранги парҳезӣ бурида салати вазминхӯр нест сабукакай дуюм намудшам ҳамхе тайёр кадагиум дар байниш стакан мондаму ҳамхе ҳамаша айтёрка гузаронда як қабат монда майонез кадагиум ҷада хай меҳмонӣ рафтаги будем шакароб кадан хонаи апаҷонумда хӯрдему хестем баъдаш боша оилавӣ ҳама касая ҳавои тоза баромадем шаҳр дақиқа гаштему баъд ресторани бурак рафтем فاصله ها رو نمیمونن
تو را من میخواهم همین زمان همین حالا من شبم و تو ستاره من ردیف و تو مواره ها خدا دارد نظارت هستی توی و ما که هستیم سوختیم و ولی نشکستیم رشته آرام و بستیم иҷода боша шиштем хӯрдем биромадем ки берун шав шиде камтар без накорам хай омадан да навора кардагиём хайр дӯстони меҳрубонтон навораҳои оянда худо нигаҳбонтон бошад عکس تو